салому алайкум, дӯстони азиз. Худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Дӯстони азиз, муддати чӣ қадариshi мо дар интернет нестем. аз сабаби набудани интернет, аз сабаби мақсад Тоҷикистон связка ма без то восстановить кардем, дертар шуд. ба ҳамон хотир якум дараҷа хоҳиш мекунам ки дар ҳаққум дуогӯ бошед, дӯстони азиз. ва мо мақсад бисёр смсҳои мардума ҷавоб надодум, бахшиши зиёд бародару бисёр нависем. дӯстони ман, иншаалло барои каналое ки дар инстаграм бобоҷон 1988 ёки бобоҷон 88 тасмимое гирифтам ки мақсад ман оянда бо давом метем ҳамин корро наметкунем. як-ду рӯз баъд иншаалло видео мекунем, мепартом. кадмае ки дар ҳамин корҳои хайр ҳастем, ҳама вақт ҳаракат кунем ки дастгири бародарои муҳоҷир, мардуми ниёзманд, хоҳару апои ниёзманд бошед. ба ҳамон хотир дар ҳаққум дуогӯ бошед. хоҳиш мекунам аз ҳаракатмат фикрро безор накунед ва ҳама вақт хизмати Тоҷикистони азизмонро фаромӯш накунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дуогӯ бошед дар ҳаққум дӯстон.